ва ёдам ҳаст ки барф буд оста оста рафта истода будам ки нарафтам як занак ҳамин хел нигоҳ мекунад як чиз мегӯяду бо меравад бо нигоҳ мекунад бо мегӯяд баъд ахир расидам гуфтам чӣ мегӯӣ гуфт ки ҳамин қадар бад мебинам я там барои чӣ пойафзоли вай кӯдака гирифтӣ гуфтам охир намегирифтам филм тамом мешуд 15 сол шуд филма ҳолям бад мебинӣ меҳрубон калон шуд бадӣ сахт аст ки дар ёди тамошобин мемонад масалан мо дар синф 26 духтар будем 10 писар лекин як духтари мо модари угай дошт ва мо ҳар пагоҳӣ ба вай як себ ё нок ё нон ё печени меовардем наметонам барои чӣ ба назари мо чунин менамуд ки модари угай бисёр одами ганда аст аз афсонаҳо шояд вай модари угай вай нағз буд лекин дар ёди мо янгаҳо ва модарҳои угай бисёр ҳам шахсҳои бад буданд дар давраи кӯдакии мо баъд дар давраи ба наворгирии филм дар он ҷо як аз куҷое дар ҳамин саҳнаи мошина кардани мо ҳамун саҳнае ки ман бояд бо хоҳарарӯсаму хустоманам ҷанг кунам як саг пайдо шуд бечора сагам ҳамунҷа шиштагӣ буд ино қатъи ҳамроҳи ман ҷанг мекунанд гапомон мегурезад ман ҳамин аз ҳолати он ки ҳамроҳи онҳо ҷанг кардам сагам ҳамин калоша гирифта якта саг ба ҳам задаму қаҳрам қатъи гузашта рафтам мо як намоишнома дорем раду бар ва саҳнаи ман он қадар ҳамин образи ман ошиқ ҳамин қадар дӯст медорад ҳамон писарро гирья мекунад ки партофта нарав ман ҳеҷ кас надорам ғайр аз ту гирья карда истодам партали саҳна ба пои ҳамон қаҳрамонро дошта партнёрамро гуфта истодам ҳамин вақт аз дуюм қатор овоз мебиёд янгаи меҳрубон гирья накун ҳама корҳо нағз мешавад акнун шумо тасаввур кунед ки ман актриса ҳунарпеша чӣ кор кунам ҳамин хел рӯямро мепӯшам намедонам чӣ кор кунам гирья кунам ё ханда кунам янгаи меҳрубон чӣ дахл дорад ба ин нақши ман лекин тамошобин шинохт манам янгаи меҳрубона ёд овард ва гуфт ки ором шав ҳама корҳо нағз мешавад бубинед ки як нақш чӣ хел дар хотири тамошобин мемонад